ҷаноби Гутсу, созмони шуморо тарҳеро рӯи даст гирифтааст ки ба муҳоҷират дахл дорад. Оё мешавад дар бораи ҷузъиёти ин тарҳ ба мо каме бештар маълумот бидиҳед? Да, большое спасибо. Вы знаете, мо ба масъалаи муҳоҷират аз дигар нуқтаи назар ворид шудем. мо медонем ки маблағҳои ҳангуфте аз сӯи муҳоҷирони корӣ ба Тоҷикистон фиристода мешавад ва бахши аъзами аҳолӣ аз ҳисоби онҳо зиндагӣ мекунад. ман шахсан таҷрибаеро паси сар кардам ки ҳадафаш равона сохтани пулҳои интиқоли муҳоҷирони корӣ ба бизнес буд, аз ҷумла ба соҳибкории кишоварзӣ. аз ин рӯ мо тасмим гирифтем аз ин махсусияти Тоҷикистон истифода кунем ва сармояҳое ки муҳоҷирон дар шакли интиқолҳои пулӣ мефиристанд ба бизнес равона кунем. чун мо барномаи озуқаворӣ ва кишоварзӣ ҳастем, албатта талош мекунем ин маблағҳо ба соҳаи кишоварзӣ равона шаванд. ман борҳо гуфтам ва боз мегӯям ки кишоварзӣ дар Тоҷикистон аз зарфияти ниҳоят бузург бархурдор аст ва сармоягузорӣ ба ин соҳа ба таври қобили мулоҳиза метавонад никоҳволии оилаҳои тоҷикро беҳтар кунад. мо як низоми пешниҳоди кӯмакҳои бебозгашт ва ё грантро бо усули як ба як пешниҳод дорем. шарт нест ки ин грантҳоро танҳо муҳоҷирон бигиранд. инҳо метавонанд оилаҳои дар Тоҷикистон мондаи муҳоҷирон бошанд. дар Тоҷикистон мо таҷрибаҳои зиёди рушди соҳибкории хурди кишоварзиро ба мисли занбурпарварӣ, чорводориро дорем ки ба сармояи зиёд эҳтиёҷ надоранд. аммо барои рушди чунин соҳибкорӣ як навъ ҳавасмандӣ зарур аст. лоиҳаи мо ҳамин гуна шеваи ҳавасмандгардонии оилаҳо барои сармоягузорӣ хоҳад буд. ин бисёр муҳим аст, чунки метавонад оилаҳоро аз вобастагӣ аз кӯмакҳои иҷтимоии давлат раҳо карда сатҳи некоаҳволии ин оилаҳоро беҳтар кунад. чӣ гуна ин лоиҳа амалӣ мешавад дар асл? фарз кардем аҳмад ва ё раҳмат бо як лоиҳае назди шумо меояд ва мегӯяд ки як сомонӣ дорад ва созмони шумо барои тарҳи ӯ боз як сомонии дигар медиҳад? бале, дуруст қайд кардед. асли тарҳ чунин аст ки муҳоҷир ва ё оилаи ӯ бо як идеяе назди мо меояд. бо кӯмаки мо дар асоси идеяи ӯ як бизнес лоиҳа таҳия мешавад, то ки маълум шавад ки то куҷо идеяи ӯ хуб аст ва ё на. агар лоиҳаи пешниҳодшуда хуб аст, мо баробари сармояи худи ӯ ба вай кӯмак мекунем, сар карда аз $100 то $5000 ва ё ҳатто зиёдтар аз он. ин лоиҳаи пилотӣ аст. мо ин системаро дар амал месанҷем. ин лоиҳа аз сӯи Русия сарпарастӣ мешавад ки аз чанд тарҳ иборат аст, вале дастгирии оилаҳои муҳоҷирон аз қисматҳои муҳими ин лоиҳа аст. Из этого проекта мы выделим другой грант, который будет 1 к 1. тақрибан чӣ миқдор одамонро ин лоиҳа метавонад фаро бигирад? ҳоло ки ин лоиҳаи дар марҳилаи санҷишӣ қарор дорад ва аз 100 то 200 оиларо метавонад фаро гирад. аммо вақте мо низоми ироаи чунин кӯмакҳоро сохтем, албатта ба шарикҳоямон оид ба рушд муроҷиат кардем ки барои идомаи бештари ин лоиҳа кӯмак кунанд. таркиби муҳими ин лоиҳа ин давраҳои омӯзишӣ ҳаст. онҳоеро ки аз мо кӯмак мегиранд, мо аз давраҳои омӯзишӣ мегузаронем ки ҳам ҷанбаи ҳуқуқӣ ва ҳам технологии пешбурди бизнесро фаро мегирад, то ки дар ин лоиҳаи мо таҷрибаҳои ноком вуҷуд надошта бошад. Обучение, тренинг в различных областях. шумо дар оғози суҳбат гуфтед шахсан таҷрибаи амалисозии чунин лоиҳаро доред. ин дар куҷо буд ва натиҷаи лоиҳа чӣ шуд? то омадан ба Тоҷикистон ман дар Молдова кор мекардам. ин тарҳ дар Молдова хеле муваффақ аст, чунки тавре медонед, Молдова низ муҳоҷирони зиёде дорад. мо талош кардем ки ин маблағҳоро умдатан аз сӯи хонаводаҳо барои хариди мошину либос ва дигар ашё масраф мешавад ба самти сармоягузорӣ равона кунем. барои ҳамин мо велосипедро дубора ихтироъ намекунем, балки бо назардошти он таҷрибае ки дар Молдова андохтаем, ин лоиҳаро дар Тоҷикистон мувофиқ месозем. мешавад гӯед кай иҷрои амалии ин тарҳ шурӯъ мешавад? фикр мекунам ки мо то соли нав ба иҷроиши амалии тарҳ шурӯъ мекунем. то ин замон мо ҳама қисматҳои пешакии тарҳ, ташкили як тими коргарон, самтҳои асосии корро муайян мекунем ва аз оғози соли нав қисмати амалии корро оғоз мебахшем. сармоягузори аслии ин тарҳ Федератсияи Русия аст?
Во-первых, охватывает 3 страны. این لایحه خیلی کلانتر از طرح کمک آیله‌های مهاجران است و 3 کشور را در بر میگیرد. سرمایه عمومی لایحه 6 میلیون دلار است. حالا گفتن نمیتونه که مثلا 1 و یا 2 میلیون محض به مهاجران صرف می شود. اما بعد از 2 ماه انیق معین خواهد شد که چی مقدار مبلغ به طرح مربوط به مهاجران روانه می‌گردد. تشکر برای صحبت. Вам большое спасибо.